салом, ба ҳама боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозиро мекушоем ва инҷа аз тарафи дасти рост угли борост скипа интихоб мекунем. Бозиро пропускат мекунем ва барое ки мо бозӣ кунему пул кор карда бутонем, мо бояд ки регистратсия кардагӣ бошем. Регистратсияро метавонем бо воситаи электронии почтамон ёки Google аккаунтмон регистратсия кунем. Ва бо воситаи Google аккаунт регистратсия мекунем. Sign up with Google интихоб мекунем ва бо воситаи Google аккаунт регистратсия мекунем. дар инҷа конфирма интихоб мекунем ва тамом мо менюи бозӣ дар омадаем регистратсия кардем. Бозӣ мекунем, танга ҷамъ мекунем ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. аз тарафи дасти чап угли боло стрелкаро интихоб мекунем ва инҷа бозии мо сар мешавад. Бозии моро нишон додааст ки мо бояд ки 6 та кубики сирх ва 8 та кубики зард биёбем. ва бозии инҷа моро нишон додааст ки шумо кубики зарда интихоб кунед. ҳамихел дар экран дар рости кубики зард зер мекунем, кубикҳо мешкананд ва мо кубикҳоро меёбем. вақте бозиро буд кардем, танга кор мекунад. ва биё ҳозир ман бозӣ мекунам, бозӣ буд чид, видеоро давом медиҳем. ва ин ҳама бозиро буд кардем, гузаштам бозиро. дар баланси ман боша ҳозир 0. вақте ки бозиро шумо буд мекунед, шумо дар реклама нишон медиҳад. Рекламаро тамошо мекунем, иҷозат мекунем ки таймериш буд шавад. Таймериш буд чид, аз тарафи дасти рост угли боло рекламаро маҳкам мекунем. ва ина баланси ман 0 буд, 101 танга шида. Поён набоша бонус дора, мо бо дополнительный бонус мегирем. барои бонусмона гирифтан ҳамин стрелкаро поён мероем, рости бонусро меорем ва бонусмона мегирем. ва ин ҳама бонусма гирифтам. баланси ман 101 танга буд, 141 танга шид, яъне 40 тангаи дигар бонус гирифтем. аз тарафи дасти рост угли боло баланси худмонро интихоб мекунем. менюи бозида меоем, аз тарафи дасти рост бо духатара интихоб мекунем. поёнтар меоем ва дар инҷа реферал кода интихоб мекунем. ҳамин кодро копировать мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем ва дӯстонмон агар ҳамин кода ин поёнда нависанд, ҷое ки enter your friends referral code нависаги, ҳаминҷа ҳамин кода нависанд, ҳам ва ё ҳам мо 2500 танга кор мекунем. барои кода копировать кардан копи ёки шеъра зер мекунем, ҳамин кода копировать мекунем, кода дӯстонмонро роӣ мекунем. аз тарафи дасти чап угли боло стрелкаро интихоб мекунем, менюи бозида меоем, дар баланси ман 141 танга ҳаст. ҳозир ман кашлоки USDT-ро гирифтагим. шумо метавонед пулотона дар кашлоки Yota, Bitcoin, Ethereum, Solana ёки USDT бигзаронед. барое ки тангаҳоятонро ба пули ҳақиқӣ алиш кунед, конверт нава интихоб мекунед ва онҷа кашлоки дар коритонро интихоб мекунед. айма USDT интихоб кардагӣ. 141 танга, 141 тангаш ба курси доллар боша 0.0054 доллар мешавад. конвертро зер мекунем, загрузка меравад, ждат мекунем ки загрузкаш буд шавад. ва ина загрузкаш буд чид, 141 тангаш 0.0054 доллар дар баланси ма гузаштааст. барои пуломро гирифтан визрово интихоб мекунем. дар баланси ман 0.0630 танга ҳаст. минималкаш бошад 10 доллар. 10 доллар кор карда метавонед пулотона бигиред. кашлоки дар коритонро интихоб мекунед, айма USDT. поёнда ҷое ки email адрес PayPal нависаги, ба мо электронии почтатон PayPal регистратсия кардаги, ҳамон электронии почтаро дар ҳаминҷа менависед ва визрово зер мекунед, пул дар баланси шумо мегузарад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.